Мезана, мегӯян, хай, ҳар хел мада чанд кас зан зада, ҳар хел гуфтестай. Мега, ки заказ мекунанд либоси занакӣ, масалан, ҳастай ку занакое ки, духтарое ки либоси занакӣ, масалан, айҷа намедонанд, ай куҷо бихаранд, ай интернет заказ мекунанд, пулшона месупорану ҳамин хел чёрный шида рафтесиянд. Палто заказ мекунанд. Бо диққат бошем, ки шахсоне ки ба шумо мерасонам ҳатман. Нигоҳ кунед, бародаро, 10 000 выбори кроссовки дорум, ай нархи 550 рубле сар мешавад то 3400 рубла. Боро мехарӣ, тамоми шаҳрҳои Россия доставка мекунем, пули доставкаша месупорӣ, боро мегирӣ, савдота пеш мебарӣ. Хуб, бародаро, нигоҳ кунед на свеча. Ҳамира ман мегум, боз савол метиҳанд, ки ака, намеша модер цветоша як цветаву ду цвета куниву размероша 243 мон, 242 мон намеша. Як бор дига гап мезанам, ки як модела выбор кардӣ, ҳашт пар, як цвет, размерный ряд мумкин нест, на свеча, на размер шалиш кардан. Ҳамин фабрика чӣ хеле равон кард, ман ҳам хел шумо дар роҳӣ мекунам. Мо ҳақ надорем дурин, фарқ надорад, ай Ютуба, Инстаграма, Контакта чизе заказ мекунем, мисли ман агар ки гап назанам, яқин будонед, ки мошенникай, фребтон мекунад, сумтона мегираву чёрныйтон мекунад. Ай ҳам хеле чизо нахарен. Ҳатто ҳамун духтар, ҳамун занак мега, ки пеш ай як чизро заказ кардан аввал видеоша биковед, бибинед, кани мисли ман гап мезанад, рушод буро гап мезанад, агар ки чизе маҳсулоша реклама мекунад, аз ҳамо одам бихарен, аз одамое ки лицошон нестай, пушти камера да. Дарид ки ҷонаш дамид. Бародарои ҷон, одамое ки омадем дар Москва, меҳнат мекунед, кор мекунед, барои фарзандотон, масалан, сум рӯй мекунед, ба меҳнати ҳалол кор мекунед, мошоаллоҳ, аҳсан ба шумо. Хуб, бародарон, ҳаматон гӯш кунед, видео дар бораи чӣ меравад. И кори кроссовкиро яъне мемонем. Бародарон, нигоҳ кунед, ҳозир дар Ютуб бисёр уже Ватсап мада занг заисиянд, ки як занаки, намедонам, вай қирғиз боша, узбек боша, миллаташ ни при чём, як занак пайдо шуда, ки тоҷик боша, миллаташ ни при чём, як занак пайдо шуда, вроде тоҷикӣ гап мезана, урусиам гап мезана. Мегӯян, хай, ҳар хел мада чанд кас зан зада, ҳар хел гуфтестай. Мега, ки заказ мекунанд либоси занакӣ, масалан, ҳастай ку занакое ки, духтарое ки либоси занакӣ, масалан, айҷа намедонанд, ай куҷо бихаранд, ай интернет заказ мекунанд, пулшона месупорану ҳамин хел чёрный шида рафтесиянд. Палто заказ мекунанд. Бо диққат бошем, ки шахсоне ки лицошона нишон наметиҳанд, мисли ман гап намезананд дар видеоҳошон, ки кроссовки дорем, либоса дорем, гап намезананд, ба ҷо шида гап мезананд, нахарен. Фарқ надорад, мардако, занако, фарқе надорад. Ай ҳамхели одамон нахарен бор. Ино ҳамаш мошенникие, дурӯға, сум кор мекунад, тамом. Озир бор яъне ма мемонем масъалаи кроссовкира. Ҳамин масъалара ҷиддӣ биқапен. Одамое ки ай интернет чизе заказ мекунед, фарқ надорад, ай Ютуба, Инстаграма, Контакта чизе заказ мекунед, мисли ман агар ки гап назанам, яқин будонед, ки мошенникай, фребтон мекунад, сумтона мегираву чёрныйтон мекунад. Ай ҳамхели чизо нахарен. Ҳатто ҳамун духтар, ҳамун занак мега, ки номерош дар Телеграмаву дар Инстаграм, дар ҳамон ҷо фиридагиай, инам хеле заказ меорем, масалан, расондагиай. Бо ҳамин кадомеш, масалан, ҳамин умри занак кӯтоҳай, мегӯянд ку, ақлиш кӯтоҳай, ҳамира выбор мекунанд, пулша мегузаронанд, ждать мекунанд як моҳ, 2 моҳ, ягон хел ҷавоб нестай. Барои ҳамо пеш ай як чизро заказ кардан аввал видеоша биковед, бибинед, кани мисли ман гап мезанад, рушод буро гап мезанад, агар ки чизе маҳсулоша реклама мекунад, аз ҳамо одам бихарен, аз одамое ки лицошон нестай, пушти камера да истодагиан, номерош мондагиай, гап заисиян, айно ҳеҷ вақт нахарен. Чӣ каналшай, чӣ кроссовкишай, чӣ либосай, фарқе надорад. Хуб, фаҳмидед, на, бародаро, хоҳаро, апо? Масъалаи хариду фурӯш дар интернет бе видео, бе лицои ҳамон одам нахарен ягон чи. Бояд ки шумо пага бутунен лицои одама нишон диҳед, ки ман аями харидагиам, ман қатъи ҳами гап задагиам. Ҳатто бигирем, видеовызов занг бизанед, запись кунед. Хуб, масъалаи кроссовкиҳои худам гап мезанем. И темара фаҳмидед, на, бародаро, хоҳаро, апо? Вақте ки чӣ маҳсулоте мехарен, видеовызов занг бизанед, запись кунед, бигирен пешакӣ, ки пага дар дастон як чӣ дошта бошед. Ин ози мара занг мезанам, мегӯм, ки лицоша доре, не, видеоша доре, не. Ба мегӯм, чӣ, як номери телефон доранд, ки дар чёрный мондагия, як номери телефон чёрный дада, ягон кор буд намешавад. Фаҳмо? Агар шумо фаҳмида бошед, бародаро, як лайк бизанед, фикротонро бинависед. Масъалаи кроссовки мерем. Ина, бародаро, мисли ма бурро гап занед, ма дар ҳар як, масалан, чизом отвечать мекунам ва амоната ба шумо мерасонам ҳатман. Нигоҳ кунед, бародаро, 10 000 выбори кроссовки дорум, ай нархи 550 рубле сар мешавад то 3400 рубла. Боро мехарӣ, тамоми шаҳрҳои Россия доставка мекунем, пули доставкаша месупорӣ, боро мегирӣ, савдота пеш мебарӣ. Хуб, бародаро. Нигоҳ кунед, дар борааш маълумот метавон. Кроссовкиҳо ай 550 рубл сар мешавад. Як модела выбор кардӣ, дар дурунаш 8 парай, як цветай, размерный ряд. Ҳозир ман размероша мегумтон. Чӣ хеле размерай? 41, 42 яктаи, 43, 44 дутаи, 45, 46 яктаи. Мешава 8 пар, як цвет. Хуб, ҳастай подростки 36, 37 яктаи, 38, 39 дутаи, 40, 41 яктаи. Коробка ду намуд мешавад: подростки, взрослый. Ай 41 то 40, ай 40, ай 36 то 41, ай 41 то 46, ай 41 то 45. Маломерка меравам, бародаро. Хуб, савол мешавад, ки мада цветша ҷидо ку, размерша ҷидо кунед? Не, бародаро. Як модела выбор карден, дар дуруш 8 пара, як цвет, размер ряд. Мумкин нест на размерша алиш кардан, на цветша. Ҳамира ман мегум, боз савол метавонад, ки ака, намешава модел цветоша як цветаву ду цвета куниву размероша 243 мон, 242 мон? Намеша. Як бор дига гап мезанам, ки як модела выбор кардӣ, 8 пар, як цвет, размерный ряд. Мумкин нест на цветша, на размерша алиш кардан. Ҳамин фабрика чӣ хеле равон кард, ман ҳам хел шумо дар роӣ мекунам. Мо ҳақ надорем дурин вай алдараш кунем, иша даиш бимонем. Ин хеле кор мумкин нест. Масалан, ту мегири 41, 42ша ту мегирӣ, баъд уҷа дар 6 пар мемонад. Ман 6 пар дар кӣ мефурӯшам? Оптовик де бояд размерный ряд бошад. Барои ҳамон шахсоне, ки мехоҳем, ки байни хитон тақсим кунед, як коробкаша бигиред, арзон байни хитон тақсим кунед. Одаме, ки дар стройка кор мекунад, як коробкаро мегирӣ, мебарӣ, дар байни стройка мефурӯшӣ, ягон сум дар зиндагӣ кор мекунӣ. Ӯ одамам, ки документ надора, ай ҷош наметавонад ба магазин рафтара, ай ҳам дасти ту мехара, ҳам эконом мекуна, ҳам ба уҷара мера, масалан, беташвиш мера, ай дасти ту мегира, чтоб ягон гап нашавад дар раҳҳоро. Барои ҳамон шахсоне, ки хоҳишманди ҳамин бизнес ҳастен, ватсапи мада муроҷиат кунед. Ман шумо дар группа дорум, дар группам хуш мекунам. Дар группаи ман ҳар рӯз модело мебурояд, расмош, чизош қати, размерош ва цветош ва моделош қати, ценаош қати мебинен. Агар ки кадомеш маъқул шид, проблема нестай, любой точки Россия Пейк рӯй мекунад, Пейк, Байкал сервис. Яъне ки шумо барои доставкаш вообще фикр накунед. Ман шуморо ҳамин амоната ба шумо мерасонам ва дар борум ҷавоб мегӯм. Хонаободу сарбаланд бошед. Бародаро, хоҳаро, самиван овардагем. Оригиналш истеҳсоли Индонезия мебошад. Курсуш боша се пачка мешавад, ай 12 то 15 килоро вес метиҳад бо гарантияш. Ин мақсад ҳам вес метиҳад, ҳам иштиҳора мера, ҳам одам ба қувват мекунад. Мақсад бо дар чанд ҷои дига фоида дорад. Метавонед, ки бо мутахассиси ширкати дорои гиёҳ муроҷиат кунед. Ира ҳам зан мехӯрад, ҳам мард мехӯрад, фарқ надорад. Метавонед муроҷиат кунед. Доставка ба тамоми шаҳрҳои Россия бепул мебошад, ҳамчунин ба Тоҷикистон ҳам дорем. Марҳамат, номерро дар рӯи экран. Бародаро, аз ширкати дорои гиёҳӣ муроҷиат кардесем. Узмах витамин омадагай, ай чанд намуд витамин тайёр шудагай барои одамои қадро дароз кардан. Касоне, ки мушкили қад доранд, метавонанд, ки қадшон дароз шавад. Курс леченияш бошад ду пачка мешавад, ай 5 то 8 сантиметра медавонад. Ира одамое, ки ай 16 то 24 сола истеъмол мекунанд. Дорем, ки барои одамои кӯдакҳоро метавонед, ки дар рӯи экран буда муроҷиат кунед. Ай 3 сола то 24 соларо ҳаст. Марҳамат, номерро дар рӯи экран. Бародаро, аз ширкати дорои гиёҳӣ муроҷиат кардесам. Бисёриятон мушкилӣ дорем, яъне ки мушкилии хинакӣ, воспаление ва мардонагӣ. Беҳад результати хуб нишон медиҳад. Касоне, ки тезда тамом мекунанд, беҳад результати хуб нишон медиҳад. Наборш три одном омадагай, истеҳсоли Туркия мебошад. И банка қатъи банкаш ҳардаш як чиза, як курс лечение мешавад. Иш барои муҳлати ҳамхубайра тӯлонӣ кардан, яъне ки ҳамин комплект ҳам хинакиро мегирад, ҳам мардонагиро ба худ мегирад, фоизи мардонагиро баланд мекунад ва ҳам муҳлати ҳамхубаиро тӯлонӣ мекунад. Кадоме дар кор бошад, занзанӣ ба тамоми шаҳрҳои Русия равон мекунем. Марҳамат, номерро дар рӯи экран. Натуральный, тоза, оригинал, бо дар качестваш ҷавоб мегирем.